ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. ҳозир духтарума шурбо тайёр мекунам. Шурбои ба фарш, аниқтараш шурбои тефтелӣ. Барои ҳамин ба мо дар кора баргалски, як дона сабзӣ, ду дона пиёз, картошкатон калон бошад 2 дона мегиред, майда бошад ман 3 дона гирифтам. ҳозир бошад шурбои даруниша тайёр мекунем. ҳамаша чӯркунда реза мекунем. об рехтем, мемонем то ки ҷӯшад. ҳозир бошад маҳсулоти дарунаша тайёр мекунем. ман фарш гирифтам, бринҷ ҳамроҳ мекунем. 4-5 қошиқи калон бринҷ гирифтам.
میمونیم 15-20 دقیقه دیگه جوش تیار میشه. شما هم حتما تیار کنید. در کانال ما ابونه شوید. لایک موندن رو فراموش نکنید.